ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қандон, тамошобинони иззатманд, фаридуни ҳамсояро гӯш мекунем. Мы учились, одноклассник. И он лысина был, и я тоже лысина. И позвонил, он я отключил. Я беру трубку, он отключает. Второй раз отключает и узнает. Потом на третий раз... Эй, Фаридун, гӯш кӯ гапа. бисёр воҳима накун. Фаридун, вақте ки мо камаз ай мекардем, тура мегуфтем ки устар бе ки чанги камаз дар сар руд нареза. бо ти ирӯз бо чико касди? Мӯй сар часпондай, воҳима касди? Фаридун, гӯш кӯ гапи мара. ҳар чӣ гап мезанӣ, факту ҳуҷҷату рақам қати гап зан. ва гузаштагони мо мегуфтанд ки умни галава бросает чужие волосы. мо ифтихор мекардем ай сари кал. шумо бо ҳозир ҳаматун мӯи сар часпондаистен, ҳаматун реклама карден. ҳамин роста ё дурӯғ? ё ки временья? чӣ хели гапай? яна хели ано бо урусидун шуди дар Астрахан. Фаридун, гӯш кӯ гапи бобора. ма тура бо як бори дига мегӯм, факту ҳуҷҷату рақам. сари боборо дидӣ? гектара дидӣ? ғайрат дорӣ ки амира пересадка кунӣ? ғайрат дорӣ ё надорӣ? ту маро нағз мешиносӣ, ту маро бобоҷон мегӯй, хизмат мегӯй. ана барои ҳамин корҳои кардагит, барои ҳамин хайпҳои кардагит, барои ҳамин мӯйсари реклама кардагит мана гектара дидӣ? интизор мешем гектари бобора.